استاد، دو خواهش داشتم و یک سوال. دعا میخواستم برای فرزندانم که عالم دین شوند و خدمتگار روی راه اسلام شوند، دنیا و آخرتشان آباد باشد. و دعا برای خودم میخواستم که دعا کنین اول ایمانم تقویت شود و سلامتیم خوب شود. کمی مشکلی دارم در سلامتیم. дар ҳаққи фарзандотон аз ҳама дуои худатон тезтар қабул мешавад. ва даъватулвалиди ливаладиҳи, дуои падару модар барои фарзандонаш қабул аст. шумо бештар дуо кунед. бана мушоҳидини киром, тамошобинони азизам, дар ҳаққи ҳамин хоҳар фарзандош дуо кунед ки аллоҳ таоло фарзандошона бисёр мана мехостиян. ин аллакай далолат ба фаҳмиши дуруст мекунад ки мехоҳанд фарзандошон олими ислом бошад. аллоҳ таоло дуои шуморо иҷобат гардонад ва ба ин муродатон расонад. фарзандотона олимони боамал, ходимони ислом, ходимони мусулмонҳо гардонад. амин. ва барояшонам шифои комил талаб кунед он бародаро ва хоҳарое ки масалан тамошо доред дар тамоми гӯшаи канори дунё. дуои баъзеи шумо воқеан қабул ҳаст, хосатан дар ҳаққи бародар ё хоҳари мусулмонатон дар ғоибӣ, дар рӯбарӯш навӣ, дар ғоибиш. ино намешиносад, шумоам намешиносед. вақте шумо дуои нек мекунед, ҳамин бечора бемор будааст, мушкилӣ доштааст, вақте дуо мекунед, фаришта мегӯяд ки амин ва лака бимислих. амин, яъне эй аллоҳ, дуои ҳамин одамро қабул кун, иҷобат кун. ва лака бимислих, фаришта мегӯяд ки ман аз аллоҳ таоло ба ту ҳам мисли ин ки барои ҳамон хоҳар пурсидӣ, ҳамин қадар мепурсам. фаразанд мегӯяд ки ман бемор нестам, барои вай шифо пурсидам. хуб, аллоҳ таоло барои шумо шифо метиҳад, шумо бемор нестед, бемор намешед. яъне ки банобар дар ҳаққи мусулмонҳо ҳамеша дуо кардан дар кор. агар касе гӯяд ки эй аллоҳ, тамоми мусулмонҳои дунёро мағфират кун, гӯяд ба адади мусулмонҳо савоб мегирад. мусулмонҳоро дуо кунед, мусулмонҳо бозгашт ба сӯи аллоҳ таоло кунанд, бозгашт ба ин дини муқаддаси ислом кунанд. дар байни ҳамин мардуми тоҷикам шахсони мустаҷобу даъват ҳаст. шахсоне ҳаст ки дуош қабул, шахсони мазлум, шахсони аз гуноҳ пок, шахсони бечора ки касе қадр намекунад онҳоро. дуо кунедон бародарон ва хоҳарони азиз, дар ҳаққи умуми мусулмонҳо, хосатан мардуми тоҷики худамон, мусулмонҳои мо дуо кунед. дуои шумо қабул мешавад иншоаллоҳ.